Ассалому алайкум бародарои тоҷик, подписчикои канали Tajik Stroy. Бародаро, дар навори имрӯзаи мо тасмим гирифтем ки бар шумо нархҳои абоёро пешниҳод кунем. Ина бародаро, ина абоё ки шумо мебинед бародаро, як рулонаш 170 сомона, як рулонаш 10 квадрат ай. Расход дора гулои абои гулбагулай расход дора 10 квадрат тоза намекунад. Бари абои 1.6 ай. Дар як хонаи нормални ҳамин 4 рулон 5 рулон меравад абои. ишам 170 сомай то болора чанд расидка чанд гул аст бародаро тамошо кунед. Бо мақсад омаден бо магазинчи арзон метавонад савдо мешавад. мо қарор дорем дар Султони Кабир. Ёш 250 сомай палитра 100% моиши ай. Фирмаи палитра чӣ хеле шумо мебинед, фирмаи Россия ай. Фирмаи яке беҳтарин ай. Анаи абои майдай, абои кухняй, абои моишиян. Ирам бисёриёмон дар хонамон задагӣ медонем аҷоиботан. Нархҳо 65, 70, 75 нарх. Бо савдо мешидай. Анаи абоёш моиши нестан бародаро 55 сом, 60 сом. Абоёи барои калидор хубан. Ёам палитран 250 сомон яр рулон шай бародаро. Тамоми намуди расидка гул ҳастай 100% моишияй. Не ҳамчун декор меша истифода бари дар ягон тарафи девол или хони детскида аҷоиботай. Или дар ягон пай телевизор медонед аҷоибот мешавад. Мерем далши. Исеш дига бародаро абои 250 сомай тамошо кунед. Абоё ҳамаш чӣ расид карда 250 яниё. Ёрам 100% моишай фирмаи палитрай. Аҷоиботам ва шоткарам мешакиш. Инаи абое ки шумо мебинед бародаро, аи болонгиша цвети зарча дар канали мо дар хона задагӣ тиёрош ҳастай, метавонед бидроед тамошо кунед. Масалан чихе омадагиай баҳотин лайка биҷуқин. Ин ба абои болонгиша зардиш видеош ҳастай дар хонаи тиёр ма задагием. Ёшам 250 абои хайтек санга панга нем чизи чора гап хабар 250 сомон 100% моишам меорам. Ё бо савдо мешавам. мерем далчи бародаро, ҳамин канали моро дастгирӣ кунира азоятон набурорен. ин абое ки шумо мебинед, ин абой нархаш 130 сомон рулонаш абои Украина, ирам бараш 1.6 ай. 130 сомон Украина. Ирам бад нест ай. Я сол дусол ка ҷазира намеша. Эҳтиёт кади кӯдакора нигоҳ кади ништияга мебара. ин 250 сом ирам моишай ям палитрай бародаро. Бародаро чӣ хеле гуфтам, канали моро дастгирӣ кунед, лайк аётон набурорен, дар имоатон поделитсия кунед, беҳтарин меша, мо миннатдор мешем. дар ҳақтон дуо мекунед. боқӣ дар амони Аллоҳ, Аллоҳ нигаҳбонтон боша. дастгирихтона бародаро дариқ надорем. دستی راستش 500 یوش هم 500 اکا اینه یوش 350 Agazio, ti